Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони арҷманд ёд доранд, ки дар гуфтори пешин Сиёвуш Рустамро ба назди Ковус фиристод. Таҳамтан чун ба даргоҳи шоҳ Ковус расид, Гарсиваз ӯро истиқбол кард ва шитобон ба назди Афросиёб омад ва розҳои Сиёвушро гуфт. Шоҳ шодон шуд ва гуфт: аз ҷанг чора беҳ аст. Рустам бари шоҳ Ковус омад, аз Сиёвуш дуруд овард ва номаи ӯро ба Ковус дод. Ковус чун номаи Сиёвушро хонд, рӯяш тира шуд ва ба Рустам гуфт ки гирам ки Сиёвуш ҷавон аст, аммо ту марди ҷаҳондидаӣ, оё бадҳои Афросиёбро фаромӯш кардаӣ? Фаромӯш кардӣ ки ба ҷои 100 турки бечораи баднажод гаравгон хост. Акнун агар шумо хирадро кор набастед, ман ба назди Сиёвуш як марди бо донишу пурфусунро хоҳам фиристод то ба ӯ бигӯяд ки оташи баланд кунад ва ҳарчи ганҷе ҳаст ба оташ бизанад, пои турконро ба банди гарон бубандад, пас бастагонро пеши ман фиристад то сарашон аз тан ҷудо кунам. Рустам ба шоҳ Ковус гуфт ки ҳаргиз ғамгин набошад то Афросиёб худ ба ҷанг наояд, ӯ дари ҷанг наҷӯяд, зеро аввал Афросиёб оштӣ ҷуста буд. Ковус аз гуфтаҳои Рустам хашмӣ шуд ва гуфт ки ин андешаҳоро дар сари Сиёвуш ту ангехтаӣ ва таносонии хеш ҷустаӣ. Ковус боз афзуд ки ба Тӯс нома мефиристад то ӯ лашкар биёрояд. Рустам аз ин рафтори Ковус ғамгин шуд ва гуфт: агар Тӯс ҷангитар аз Рустам аст, чунон дон ки Рустам ба гитӣ кам аст. Ва бо лашкари хеш роҳи Систонро пеш гирифт. Ковус ба Сиёвуш як номаи пурхашм фиристод ба ин маънӣ: ту бо хубрӯён омехтаӣ, аз ҷанг бигрехтаӣ, Рустам аз ганҷу хоста сер намешавад. Чун Тӯс ба пешат расид, каму беш ҳарчи дорӣ ва ҳам гаравгоне ки дар банд дорӣ барои ман боз фирист. Агар хоҳӣ ки паймон шиканат нахонанд ва ҳам аз он ки марди ҷангу набард нестӣ, сипоҳро ба Тӯс боздеҳ. Сиёвуш номаи Ковусро хонда сахт дар шигифт омад ва бо Баҳрому зангаи шоварон маслиҳат кард. Баҳром фармуд ки ӯ фармуди падарро иҷро кунад, зеро бепадар ӯро дар ҷаҳон ҷой нест. Аммо Сиёвуш намехост ба кини ду кишвар раҳнамун бошад ва ба хун рехтан даст ёзад. Сиёвуш мехост кишваре ҷӯяд ки он ҷо Ковус ӯро ёфта натавонад. Инак давоми достонро бишнавед. Гӯяндагон Бозор Собир, Сорбон, Гулнисо Замонӣ ва Беранги Кӯҳдоманӣ. رفتن زنگه پیش افراسیاب. بشد زنگه با نامور صد سوار، گروگان ببرد از در شهریار. ببردش همه خواسته هرچه بود، که از پیش گرسیوز آورده بود. چو در شهر سالار ترکان رسید، خروش آمد و دیده بانش بدید. پذیره شدش نامدار بزرگ، کجا نام او بود جنگی تورگ. چو شد زنگه شاوران نزد شاه، سپهدار برخاست از پیشگاه. گرفتش ببر تنگ و بنواختش، گرامی بر خویش بنشاختش. چو بنشست با شاه نامه بداد، سراسر سخنها بر او کرد یاد. بپیچید از آن نامه افراسیاب، دلش گشت پر درد و سر پر شتاب. بفرمود تا جایگه ساختند، ورا چون سزا بود بنواختند. سپهدار خود را بخواندش چو دود، بیامد به پیشش سپهدار زود. چو پیران بیامد تهی کرد جای، سخن راند با نامور کدخدای. ز کاووس و از خام گفتار اوی، ز خوی بد و رای پیکار اوی. همی گفت رخساره کرده دژم، ز کار سیاوش دلش پر ز غم. فرستادن زنگه شاوران، همه یاد کرد از کران تا کران. بپرسید کاین را چه درمان کنم، وزین راه جستن چه پیمان کنم. بدو گفت پیران که ای شهریار، انوشه بزی تا بود روزگار. تو از ما به هر کار داناتری، به گنج و به مردی تواناتری. گمان و دل و دانش و رای تو، نگیرد به دانش کسی جای تو. هر آن کس که بر نیکویی در جهان، توانا بود آشکار و نهان. از این شاهزاده نگیرند باز، ز گنج و ز رنج آنچه آید فراز. من ایدون شنیدم که اندر جهان، کسی نیست مانند او از مهان. به بالا و دیدار و آهستگی، به فرهنگ و رای و به شایستگی. هنر با خرد نیز بیش از نژاد، چونو شاهزاده ز مادر نزاد. به دیدن کنون از شنیدن به است، گرانمایه و شاهزاده مه است. اگر خود جز اینش نبودی هنر، که از خون صد نامور با پدر. برآشفت و بگذاشت تخت و کلاه، به کهتر سپرد و خود آمد براه. نه نیکو نماید ز راه خرد، کز این کشور آن نامور بگذرد. و دیگر که کاووس شد پیر سر، ز تخت آمدش روزگار گذر. سیاوش جوان است و با فرهی، بدو ماند آیین و تخت مهی. تو را سرزنش باشد از مهتران، سر او همان از تو گردد گران. اگر شاه بیند ز رای بلند، نویسد یکی نامه پندمند. چنان چون نوازند فرزند را، نوازد جوان خردمند را. یکی جای سازد بدین کشورش، بدارد سزاوار اندر خورش. به آیین دهد دخترش را بدوی، بداردش با ناز و با آبروی. مگر کو بماند به نزدیک شاه، کند کشور و بومش آرامگاه. وگر باز گردد سوی شهریار، تو را برتری باشد از روزگار. سپاسی بود نزد شاه زمین، بزرگان گیتی کنند آفرین. برآساید از کین دو لشکر مگر، بدین آوریدش مگر دادگر. ز داد جهان آفرین این سزاست، که گردد زمانه بدین کار راست. چو سالار گفتار پیران شنید، چنان هم همه بودنی ها بدید. پس اندیشه کرد اندرین یک زمان، همان داشت بر نیک و بر بد گمان. چنین داد پاسخ به پیران پیر، که هست این سخنها همه دلپذیر. ز کار آزموده گزیده مهان، به مانند تو نیست اندر جهان. ولیکن شنیدم یکی داستان، که باشد بر آن رای هم داستان. که چون بچه شیر نر پروری، چو دندان کند تیز کیفر بری. چو با زور و با چنگ برخیزد اوی، به پروردگار اندر آویزد اوی. بدو گفت پیران که اندر خرد، یکی شاه کنداوران بنگرد. کسی کز پدر کژی و خوی بد، نگیرد از او بدخویی کی سزد. نبینی که کاووس دیری نگشت، چو دیری نشد هم بباید گذشت. سیاوش بگیرد جهان فراخ، بسی گنج بیرنج و ایوان و کاخ. دو کشور تو را باشد و تاج و تخت، چنین خود کی یابد مگر نیک بخت. Номаи Афросиёб ба Сиёвуш. Чу бишнид Афросиёб ин сухан, яке рой бо дониш афганд бун. Дабири ҷаҳондидаро пеш хонд, забон баркушоду сухан барфишонд. Нахустин ки барнома бинҳод даст, ба анбар сари хомаро кард паст. Ҷаҳонофаринро ситоиш гирифт, бузургию рояш ниёиш гирифт. Ки ӯ бартар аст аз макону замон, баду кай расад бандагонро гумон. Худованди ҳушу равону хирад, хирадмандро доди ӯ парварад. Аз ӯ бод бар шоҳзода дуруд, худованди шамшеру кӯполу худ. Худованди шарму худованди бок, зи бедод кардан дилу даст пок. Шунидам паём аз карон то карон, зи бедор дил зангаи шоварон. Ғамӣ шуд дилам зон ки шоҳи ҷаҳон, чунин тира шуд бо ту андар ниҳон. Валекин зи гетӣ ҷуз аз тоҷу тахт, чӣ ҷӯяд хирадманди бедор бахт? Туро ин ҳама идаро рост аст, агар шаҳриёриву гар хост аст. Ҳама шаҳри Турон барандад намоз, маро худ ба меҳри ту омад ниёз. Ту фарзанд бошию ман чун падар, падар пеши фарзанд баста камар. Чунон дон ки Ковус бар ту ба меҳр, бар ин гуна як рӯз накшод чеҳр. Куҷо ман кушоям дилу ганҷу даст, супорам ба ту ҷойгоҳи нишаст. Бидорамт беранҷ фарзандвор, ба гетӣ ту монӣ зи ман ёдгор. Ту аз кишварам бугзарӣ дар ҷаҳон, накӯҳиш кунандам киҳону меҳон. Ваз ин рӯй душхор ёбӣ гузар, магар изидӣ бошад оину фар. Бадин роҳ пайдо набинӣ замин, гузар кард бояд ба дарёи Чин. Агар кард Яздон туро бениёз, ҳаме дар бипою ба хубӣ бисоз. Сипоҳу зару ганҷу шаҳр они туст, ба рафтан баҳона набояд ҷуст. Чуро оядат оштӣ бо падар, бисозам туро тоҷу тахту камар. Казе дар ба Эрон шавӣ бо сипоҳ, ба дилсӯзагӣ бо ту оям ба роҳ. Намонад туро бо падар ҷанг дер, кӯҳан шуд магар гардад аз ҷанг шер. Гар оташ бубинад пайи 65, шавад оташ аз оби пирӣ баранҷ. Туро бошад Эрону ганҷу сипоҳ, зи кишвар ба кишвар ба шоҳӣ кулоҳ. Пазируфтам аз пок Яздон ки ман бикӯшам ба хубӣ ба ҷону ба тан. Нафармояму худ наёзам ба бад, ба андешаи дил насозам ба бад. Чунома ба муҳр андар овард шоҳ, бифармуд то зангаи некхоҳ. Ба зудӣ ба рафтан бубандад камар, басе хилъат орост бо симу зар. Яке аспи заррин ситоми гарон, биёмад дамон зангаи шоварон. Чу наздики тахти Сиёвуш расид, бигуфт он чӣ гуфтанду диду шунид. Сиёвуш ба як рӯй аз он шод гашт, ба як рӯй пурдарду фарёд гашт. Ки душман ҳаме дӯст боист кард, зи оташ куҷо бардамад боди сард. Зи душман наёяд ба ҷуз душманӣ, ба фарҷом ҳарчанд некӣ кунӣ. Сипоҳ супурдани Сиёвуш ба Баҳром. Яке нома бинвишт назди падар, ҳама ёд карданд дар ӯ дар ба дар, ки ман бо ҷавонӣ хирад ёфтам, зи кирдори бад рӯй бартофтам. Аз он оташи мағзи шоҳи ҷаҳон, дили ман барафрӯхт андар ниҳон. Шабистони ӯ дарди ман шуд нахуст, ба хуни дилам рух бибоист шуст. Бибоист бар кӯҳи оташ гузашт, ба ман зор бигрист оҳу ба дашт. Вазон нангу хорӣ ба ҷанг омадам, хиромон ба ҷанги наҳанг омадам. Ду кишвар бар ин оштӣ шод гашт, дили шоҳ чун теғи пӯлод гашт. Наёмад зи ман ҳеҷ кораш писанд, кушодан ҳамону ҳамон низ банд. Чу чашмаш зи дидори ман гашт сер, бари сер гашта набошам далер. Зи шодӣ мабодо дили ӯ раҳо, шудам ман зи ғам дар дами аждаҳо. Надонам каз ин кор гардон сипер, чӣ дорад бароз андарун ҷангу меҳр. Ваз он пас бифармуд Баҳромро, ки андар ҷаҳон тоза кун номро. Супурдам туро рахту пардасарой, ҳамон ганҷи огандаву тахту ҷой. Дирафшу саворану ҳам пилу кӯс, чу ояд ба эдар сарафроз тӯс, чунин ҳам пазируфта ӯро супор, ту бедордил бошу беҳрӯзгор. Зи лашкар гузин кард 300 савор, ҳама гурду шоистаи корзор. Дирам низ чандон ки будаш ба кор, зи динору ваз гавҳари шоҳвор, 100 аспи гузида ба заррин ситом, парастори заррин камар 100 ғулом. Бифармуд то пеши ӯ оваранд, силеҳу сутуру камар бишмаранд. Ваз он пас гаронмоягонро бихонд, суханҳои боиста чанде биронд. Чунин гуфт каз назди Афросиёб гузаштааст пирон аз он рӯи об. Яке роз пайғом дорад ба ман, ки эмин бадӯ бошад он анҷуман. Ҳаме созам акнун пазира шудан, шуморо ҳаме дар бибояд будан. Ҳама сӯи Баҳром доред рӯй, мапечед дилҳо зи гуфтори ӯй. Ҳама бӯса доданд гурдон замин, ба пеши Сиёвахши боофарин. Чу хуршеди тобанда бинмуд пушт, ҳаво шуд сиёҳу замин шуд дурушт. Сиёвахш лашкар ба Ҷайҳун кашид, шуда зоби дида рухаш нопадид. Чу омад ба Тирмиз дару бому кӯй, басони баҳорон пур аз рангу бӯй. Чунон ҳам нишон то дари шаҳри Чоҷ, ту гуфтӣ арӯс аст бо тавқу тоҷ. Ба ҳар манзиле сохта хӯрданӣ, хӯришҳову густурда густурданӣ. Чунин то ба Қочорбошӣ биронд, фуруд омад он ҷову чанде бимонд. Ваз ин рӯ чу Тӯс андар омад ба Балх, бигуфтанд бо вай суханҳои талх, ки шуд пури фархунда Ковус шоҳ, равон назди солори Турон сипоҳ. Сипаҳро якояк ҳама боз хонд, ваз он ҷо ба даргоҳи Ковус ронд. Аз ин огаҳӣ шуд рухи шоҳ зард, бинолид у барзад яке боди сард. Шудаш дил пуроташ, ду дида пуроб, зи хашми Сиёвушу Афросиёб. Ки то чун шавад гашти гардон сипеҳр, бувад чарх бо ӯ ба кин ё ба меҳр. Дилу ҷангу кинро ба як сӯ ниҳод, ваз он пас накард ӯ зи пайкор ёд. Пас огаҳӣ омад ба Афросиёб, ки омад Сиёвуш аз ин рӯи об. Бадин марз лашкар фуруд оварид, фиристодаи ӯ ба даргаҳ расид. Бифармуд ӯро пазира шудан, ҳама саркашон бо табира шудан. Зи хешон гузин кард пирон ҳазор, пазира шуданро ҳама бо нисор. Сипаҳро ҳама дод яксар навид, биёросташ чор пили сапед. Яке барниҳода зи пирӯза тахт, паси ӯ дирафше ба сони дарахт. Сараш моҳи заррину бумаш бунафш, ба зар бофта парниёнӣ дирафш. Або тахти заррин се курсӣ ба зар, ба дебо биёроста сар ба сар. Сад аспи гаронмоя бо зини зар, ба зар андарун чанд гуна гуҳар. Сипоҳе бар он сон ки гуфтӣ сипеҳр, биёрост рӯи заминро ба меҳр. Сиёвуш чу бишнид کامد سپاه، پذیره شدن را بیاراست راه. درفش سپهدار پیران بدید، خروشیدنی پیل و اسپان شنید. بشد تیز و بگریفتش اندر کنار، بپرسیدش از شهر و از شهریار. بدو گفت ای پهلوان سپاه، چرا رنجه کردی روان را برا؟ همه بر دل اندیشه بود این نخست، که بیند دو چشمم تو را تندرست. ببوسید پیران سر و پای اوی، همان خوب چهری دلارای اوی. همی گفت با کیردگار جهان، تو آگاهی از آشکار و نهان. مرا گر به خوابی نمودی روان، همانا سری پیر گشتی جوان. چو دیدم تو را روشن و تندرست، نیایش کنم پیش یزدان نخست. تو را چون پدر باشد افراسیاب، مهان بنده باشند از این روی آب. مرا هست پیوسته بیش از 1000، پرستندگانند با گوشوار. همه گنج من سر به سر پیش توست، تو جاوید شادان دل و تندرست. تو به کام دل هیچ دم بر مزن، تو را بنده باشد چی مرد و چی زن. مرا گر پذیری تو با پیر سر، ز بهر پرستش ببندم کمر. برفتند هر دو به شادی به هم، سخن یاد کردند از بیش و کم. همه شهر از آواز چنگ و رباب، همه خفته را سر برآمد ز خواب. همه خاک مشکین بود از مشک تر، همه تازه اسپان برآورده پر. Сиёвуш чунон дид об аз ду чашм биборид у зандеша омад ба хашм. Ки ёд омадаш базми Зобулситон, биёроста то ба Кобулситон. Ки омад ба меҳмонии пилтан, шуда номдорон ҳама анҷуман. Басе зарру гавҳар ҳаме рехтанд, зибар мушку анбар ҳаме бехтанд. Ҳамон шаҳри Эронш омад ба ёд, ҳаме баркашид аз ҷигар сард бод. Аз Эрон дилаш ёд карду бисӯхт, ба кирдори оташ ҳаме барфурӯхт. Зи пирон бипӯшиду печид рӯй, сипаҳбуд бидид он ғаму дарди ӯй. Бидонист кӯро чӣ омад ба ёд, ғамӣ гашту дандон ба лаб барниҳод. Ба қочорбошӣ фуруд омаданд, нишастанду якбора дам барзаданд. Нигаҳ кард пирон ба дидори ӯй, ба суфту бару ёлу гуфтори ӯй. Баду дар ду чашмаш ҳаме хира монд, ҳаме ҳар замон номи Яздон бихонд. Чунин гуфт: кай номвар шаҳриёр, зи шоҳони гетӣ туӣ ёдгор. Се чиз аст бо ту ки андар ҷаҳон касеро набошад зи тухми меҳон. Яке он ки аз тухмаи Кайқубод, ҳаме аз ту гиранд гӯйи нажод. Ва дигар забоне бадин ростӣ, ба гуфтори некӯ биёростӣ. Се дигар ки гӯйӣ ки аз чеҳри ту, биборад ҳаме бар замин меҳри ту. Чунин дод посух Сиёвуш бадӯй, ки эй пири покизаву ростгӯй, ханида ба гетӣ ба меҳру вафо, зи оҳарманӣ дуру дур аз ҷафо. Гаре дун ки бо ман ту паймон кунӣ, бидонам ки паймони ман нашканӣ. Бисозам бар ин бум оромгоҳ, ба меҳру вафои ту эй некхоҳ. Гар аз будане дар маро некӯист, бар ин кардаи худ набояд гирист. Вагар нест, фармой то бугзарам, намоӣ раҳи кишвари дигарам. Баду гуфт пирон ки мандеш аз ин, чу андар гузаштӣ зи Эрон замин, магардон дил аз меҳри Афросиёб, макун ҳеҷ гуна ба рафтан шитоб. Пароканда номаш ба гетӣ бадист, валекин ҷуз он аст марде зидист. Хирад дораду ҳушу рои баланд, ба хира натозад ба роҳи газанд. Маро низ хешист бо ӯ ба хун, ҳамаш паҳлавонам, ҳамаш раҳнамун. Маро назди ӯ обрӯй асту ҷоҳ, фаровон маро ганҷу тахту сипоҳ. Ҳамоно бар ин буму бар 100,000 ба фармони ман беш бошад савор. 12,000 он ки хеши мананд, шабу рӯз бар пой пеши мананд. Ҳамам буму бар ҳаст, ҳам гӯсфанд, ҳам аспу силеҳу камону каманд. Нуҳуфта ҷуз ин нест дорам басе, маро бениёзист аз ҳар касе. Фидои ту бодо ҳама ҳар чӣ ҳаст, гаре дар кунӣ ту ба шодӣ нишаст. Пазируфтам аз пок Яздон туро, парастиш кунам аз дилу ҷон туро. Намонам ки ёбӣ зи бадҳо газанд, надонад касе рози чархи баланд. Сиёвуш бар он гуфтаҳо шод гашт, равонаш аз андеша озод гашт. Ба хӯрдан нишастанд бо якдигар, Сиёвуш писар гашт у пирон падар. Бирафтанд бо хандаву шодмон, ба раҳ барнаҷустанд ҷои замон. Чунин то расиданд наздики ганг, ки он буд хуррамсарои диранг. Дидани Сиёвуш Афросиёбро. Чу шуд назд افراسیاب آگهی، که آمد سیاوخش با فرهی، پیاده به کوی آمد افراسیاب، از ایوان میان بسته و پرشتاب. سیاوش چو او را پیاده بدید، فرود آمد از اسپ و پیشش دوید. گرفتند مر یکدیگر را به بر، همی بوسه دادند بر چشم و سر. وزان پس چنین گفت افراسیاب، که بد در جهان اندر آمد به خواب. از این پس نه آشوب خیزد نه جنگ، به آبشخور آید گوزن و پلنگ. برآشفت گیتی ز تور دلیر، کنون روی کشور شد از جنگ سیر. دو کشور همیشه پر از شور بود، جهان را دل از آشتی دور بود. به تو رام گردد زمانه کنون، برآساید از جنگ و از جوش خون. کنون شهر توران تو را بندند، همه دل به مهر تو آگندند. مرا با تن و جان همه پیش توست، سپهدار پیران به تن خویش توست. پدروار پیش تو مهر آورم، همیشه پر از خنده چهر آورم. همه گنج بی رنج در پیش توست، همه شادمانی به کم بیش توست. سیاوش بدو آفرین کرد سخت، که از گوهر تو مگر داد بخت. سپاس از خداوند جان آفرین، کزوی است آرام و پرخاش و کین. که دیدم تو را خرم و شاد دل، ز بند غمان گشته آزاد دل. سپهدار دست سیاوش به دست، بیامد به تخت مهی برنشست. به روی سیاوش نگه کرد و گفت، که این را به گیتی نیابند جفت. نه زین گونه مردم بود در جهان، چنین روی و بالا و فر مهان. وزان پس به پیران چنین گفت رد، که کاووس پیر است و اندک خرد. که بشکیبد از روی چونین پسر، بدین برز و بالا و چندین هنر. مرا دیده چون دید دیدار اوی، بمانده دلم خیره در کار اوی. که فرزند باشد کسی را چنین، دو دیده بگرداند اندر زمین. ز ایوانها پس یکی برگزید، همه کاخ زربفت را گسترید. یکی تخت زرین نهادند پیش، همه پایه ها چون سر گاومیش. به دیبای چینی بیاراستند، ز هر گونه ای سازها خواستند. بفرمود پس تا رود سوی کاخ، بباشد به کام و نشیند فراخ. سیاوش چو در پیش ایوان رسید، سر طاق ایوان به کیوان رسید. بیامد بر آن تخت زرین نشست، هشیوار جان اندر اندیشه بست. چو خوان سپهبد بیاراستند، فراوان پرستندگان خواستند. کس آمد سیاوخش را خواندند، بر آن تخت زرینش بنشاندند. ز هر گونه ای رفت با او سخن، همه شادمانی فکندند بن. چو از خوان سالار برخاستند، نشستنگه می بیاراستند. برفتند با رود و رامشگران، به باده نشستند یکسر سران. بخوردند می تا جهان تیره گشت، سر میگساران ز می خیره گشت. سیاوش به ایوان خرامید شاد، به مستی ز ایران نیامدش یاد. بدو داد جان و دل افراسیاب، همی با سیاوش نیامدش خواب. وزان پس همان شب بفرمود شاه، بدان کس که بودند در بزمگاه. چنین گفت با شیده افراسیاب، که چون سر برآرد سیاوش ز خواب، تو با پهلوانان و خویشان من، کسی کو بود مهتر انجمن، به شبگیر با هدیه و با غلام، گرانمایه اسپان زرین ستام، بر این گونه پیش سیاوش برند، هشیوار و بیدار و خامش برند. ز لشکر همی هر کسی با نثار، ز دینار و از گوهر شاهوار، بدین گونه بر هدیه ها ساختند، به پیشش نهادند و بنواختند. فراوان سپهبد فرستاد چیز، از این گونه یک هفته بگذشت نیز. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.